дар аксияи маҳсулоти Шедраэлета сокини шаҳри Турсунзода Аъзамҷон Қобилов яхдонро бурд намуд. Ӯ мегӯяд аз маҳсулоти Шедраэлета махсусан маскаи хуштамъи он пайваста истифода мебаранд ва бо хоҳиши писаронаш дар ин аксия иштирок намудааст. Маҳз фарзандони Аъзамҷон Қобилов бастаи иқдоми Шедраэлетаро харидорӣ намуданд ва аз падар хоҳиш карданд ки рамзҳои пайдошударо тавассути паёмак равон кунад. ҳамсари ман барои омода намудани хӯришиҳо ва дигар намуди пухтупазиҳо аз маскаҳои Шедраэлета истифода мебаранд. рамзе ки дар бастаи маскаҳо нигоҳ дошта мешуд, писаронам ба ман нишон доданд ва ман онро ба рақами 3142 равон кардам. ба ман саҳарӣ занг заданд, шумо соҳиби яхдон гаштед. дар қатори Аъзамҷон Қобилов дар ҳафтаи шашуми аксияи Шедраэлета боз 3 нафари дигар ғолиб омада техникаҳои маиширо соҳиб шуданд. тавре мушоҳидаҳо нишон медиҳанд дар ин иқдом сокинони кишвар аз минтақаҳои гуногун фаъолона иштирок мекунанд. Анушервон Бобозода аз ноҳияи Варзоб низ бо иштирок дар ин иқдом соҳиби техникаи маишӣ шуд. ман мехоҳам бозиро дар ин аксия боз идома диҳам ва рамзҳоро рақамчинӣ карда ба рақами 3142 паёмак роӣ мекунам ва умедворам ки соҳиби яке аз бурдҳои асосии автомашина мегардам. аксияи маҳсулоти Шедраэлета аз моҳи октябр шурӯъ шудааст ва то охири соли 2020 идома мекунад. шумо ҳам бахти худро санҷед ва рамзҳоро аз бастаҳои иқдомӣ дар сомонаи Шедраэлета _tj ва ё тавассути паёмак ба рақами 3142 фиристед. шояд толеи шумо баландӣ мекунад ва автомобили сеюм насиби шумо мегардад.